Наврӯз бадал кард ба дил пиру ҷавонро, боз ин чӣ ҷавонист заминрову замонро. Салому сад салом. Праздником Навруза! Это общий праздник. Мы будем праздновать в Москве, но точно так же с вами будем, вы будете в наших сердцах. Айёми Наврӯз ассалом, эй оламафрӯз, ассалом. Баҳор омаду, ай баҳорам биё. Инак боз ба машоми башар накҳати атрогини Наврӯзи озодагон мерасад, ки ҷаҳонро дар бистари муҳаббати худ достони муждаи сабз қисса дорад. Шом шуду рӯз шуд, бехез ки Наврӯз шуд. Шом шуду рӯз шуд, бехез ки Наврӯз шуд. Табассум ҳадияи беҳтарин аст ва ҳама шод бошанд. Муборак бод, хуҷиста бод Наврӯз. Наврӯзи диёр омада монанди нигоре. Наврӯз бишуд сабзаву себарга дамида. Наврӯз бостонитарин ва бошукӯҳтарин ҷашни мардуми ориёитабор, хоса тоҷикон аст, ки пайвандгари инсону кайҳон мебошад. Наврӯзи хуҷастапай муборак! Муборак шавад, Наврӯз муборак шавад. Бузургӣ ва шаҳомати Наврӯзи хуҷастапай ин аст, ки дар сайри 6000-солааш аз миёни тӯфонҳои ҳаводиси рӯзгорон беосеб гузаштаву то ба остони мо расидааст, балки оламу оламиёнро дилшудаи худ намудааст. Наврӯз муборак, Таджикистан! Эй дӯст, муждагонӣ, Наврӯз шуд ҷаҳонӣ. Наврӯз шуд ҷаҳонӣ. Эй ҳамдилони ҷонӣ, Наврӯз шуд ҷаҳонӣ. Э ҷура, биё ҳардумон ҷура шавем. Хоҳӣ оташ ба ғурурам зану, хоҳӣ бенавоз. Мо бо муждаи сабз андар сабз, ки насими боди наврӯзӣ дар бағал дорад, ошёни шумо азизонро пур аз накҳати гули муҳаббат, ёди атри хуши зиндагӣ ва нури пурҷилои хуршедӣ босафо хоҳем кард. Миллати мо соҳиби ин ҷашни ҷаҳонист ва ин ҷашнро ба тамоми ҷаҳониён бо тарию тозагӣ, бо шодобии нав ба нав пешниҳод мекунем. Хонашиниҳои ёрон ҳам гузашт, дасти ҳам гиред, Наврӯз омада. Бо мо бимонед, ки қиссаи хуҷастагиҳои баҳорро ба шумо арза дорем.